санаи 2 апрели соли ҷорӣ дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт рӯзи дарҳои кушод эълон карда шуд. дар ин рӯз хатмкунандагон аз тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи ноҳияи Рашт ба донишкада омада, то ин ки аз шарту шароит ва инчунин аз раванди дарсҳои донишҷӯён бархурдор гарданд. довталабон аз маҷмӯаи варзишӣ дида намуда ба ҳамаи намудҳои риштаи варзишӣ аз қабили футбол, волейбол, тенниси рӯи миз ва аз тамоми таҷҳизотҳои замонавие ки барои обу тоби бадан пешбинӣ шудаанд шиносоӣ пайдо карда ва ҳам бо муаллимону донишҷӯён ҳамсӯҳбат шуданд. ин маърака ба он мақсад ташкил шудааст ки хатмкунандагоне ки орзуи донишҷӯ шуданро доранд барои дохил шудан ба донишкадаву донишгоҳҳои олии кишвар боз ҳам тайёрии худро ҷиддӣ бинанд. Дети, просто слушать язык нельзя. Ты никогда этому не научишься. Надо работать. Поэтому, как любая наука, язык – это большая работа. Поэтому желать мало, нужно хотеть и делать.